ҷумҳурихоҳон ба Конгресс нақшаеро пешниҳод карданд, ки он арзиши муҳоҷирати қонуниро дар Амрико боло мебарад. Тибқи ин пешниҳод, довталабони аризаи паноҳандагӣ бояд $1000 боҷи давлатӣ супоранд. Ҳамчунин арзиши иҷозати кор ё ин ки EAD барои 6 моҳ $500 хоҳад буд. гуфта мешавад, дар доираи ин пешниҳод барои шикоятҳои апеллясионӣ ва дигар хадамоти муҳоҷиратӣ боҷҳо ва ҳамчунин пардохтҳои иловагӣ ситонида мешавад. ҳадафи барномаи мазкур ворид кардани $77 миллиард ба буҷаи давлат дар тӯли 10 сол ва ҳамчунин тезонидани кори судҳои иммигратсионӣ мебошад. аммо ҳуқуқшиносон мегӯянд, ки барномаи мазкур як намуд ҷазо барои нафарони ниёзманд аст, ки ба ҳимоя муҳтоҷ ҳастанд, чунки ин пешниҳод арзиши муҳоҷирати қонуниро барои онҳо гарон ва дастнорас мекунад. то ин вақт супурдани аризаи паноҳандагӣ дар Амрико ройгон буд ва бисёр хадамоти марбут ба он бо нархи арзонтар иҷро мешуд. дар доираи барномаи мазкур ҷумҳурихоҳон ҳамчунин дархости афвро барои оилаҳои камбизоат бекор мекунанд. то ин вақт муҳоҷирони ниёзманд, ки даромади кам доштанд, метавонистанд аз хадамоти муҳоҷират дархости афви пардохти боҷҳои муайянро бикунанд ва дар ҳолати воқеан ҳам кам будани даромади онҳо дар бисёр ҳолат ин афв пазируфта мешуд. солҳои ахир теъдоди зиёди муҳоҷирон барои дархости паноҳандагӣ ба додгоҳ муроҷиат карданд. тибқи омор дар соли 2024 бештар аз 1 миллион аризаи паноҳандагӣ дар ҳоли баррасӣ қарор дорад, дар ҳоле ки дар соли 2020 ҳамагӣ 615 000 аризаи паноҳандагӣ ба додгоҳ ирсол шуда буд.